идомаи хониши романи одамони ҷовид. боби 11 духтар меваи ҷавпазак. имшаб дар хонаи Рустамамак авқоти бегоҳӣ мош пиёба буд ки ба қавли Гулрӯ ба даруни коса ғутта зани ҳам 7-8 дона моши табаррукиро ба зур ёфта метавонистӣ. дар сари дастурхон Гулрӯ бо модараш рӯбарӯ нишаста буд. онҳо бо ангуштони худ аз косаҳо сабзӣ ва шалғами қалам кардашудагиро гирифта ба даҳон меандохтанд. падарат боз ба куҷо рафт ки ин қадар дер монд? гӯён Саодатбибӣ хомӯширо барҳам дод. надонам, аз тирандозӣ ки гашта омаданд, боз ба куҷо рафта бошад? ин мӯйсафеди шалақлақа ба тирандозӣ рафта чӣ кор мекунад гӯя? як сари қадам омада хӯрокашро хунук нашуда пеш хӯрда равад намешавад? модарҷон, монед раванд, тирандозиро ёд гиранд. оҳ бачема, тирандозия ёд гирифта чӣ кор ҳам мекард? шатташ рафта фатташ мондагӣ, як мӯйсафед тирандоз шуда чӣ мешуд? калони аскарҳои балолак рафтагӣ ҳам мӯйсафед буд ку? хаёл мекунӣ ки падарат ҳам ҳамон бар ин мешавад? вай одами хондагӣ, машқ кардагӣ, аз хурдиаш ба ҳамин кор омӯхта шудагӣ будагист. ин мӯйсафеди мо кай ба даст милтиқ қапидааст? ҳар чӣ бошад ёд гиранд, зиён намекунад. Гулрӯ косаи ошро ба дасти чапаш гирифта бо ангуштони дасти росташ онро лесида баромад. ба модараш нигоҳ карда маълум намуд ки вай Оминро мунтазир асту дастурхонро ғундоштанист. Омин, гуфт Саодатбибӣ. ҳар ду дастҳоро ба рӯй кашиданд. Гулрӯ косаҳоро болои ҳам гузошта аз ҷояш бархост ва ба пойгаҳ фаромада кафш мепӯшид. ҳарбу зарбе ки дина вай бо Мавлонқул карда буд, дар рӯяш осор гузошта буд. рӯи ӯ харошида ва камхун менамуд. Гулрӯ аз хона баромада ба сари оташдон мерафт. дар ҳамин вақт дари кӯча кушода шуда Рустамамак даромада омад. духтарам Гулрӯ, якто косаи калонтар теҳ. косаро чӣ мекунед, падар? корат набошад, тезтар бош. Гулрӯ саволи дуюмро надода аз табақмонак як шокосаи калони фурӯ гузошташудагиро гирифта ба дасти падараш дод. ҳой, боз ба куҷо рафта истодаед? гуфт Саодатбибӣ аз даричаи хона сарашро бароварда истода. омада як чакра дами гармро хунук нашуда пеш хӯрда равед намешавад? мағал накун зан. Рустамамак бо шитоб аз ҳавлӣ баромада рафт. Гулрӯ, падарат боз ба куҷо рафт? надонам. шокосаро гирифта баромада рафтанд. барои хӯрокхӯрии аскарҳо дар кор будагистия? Саодатбибӣ дастурхонро афшонда ба даруни хона даромада рафт. Гулрӯ мошпиёбаи дар дег мондагиро кашида монда дастмолро ба дег партофтанӣ буд ки дар дасташ шокоса Рустамамак низ даромада омад. биё духтарам, ин ҷаркӯвро хӯрем, баъд дегро мешӯӣ. ҷаркӯв? ҳа, ҷаркӯв. Гулрӯ аз ақиби падараш ба хона даромад. Саодатбибӣ ки дар бораи хунук шудани як чакра дами гармаш ҷанҷол бардоштанӣ буд, дар дасти Рустамамак шокосаи пур аз авқотро дида дар тааҷҷуб монд. ин чист? аз куҷо овардед? ҷаркӯв зан, ҷаркӯв. ангура хӯру боғашро напурс, гуфтаанд. Пулот аҷаб бачаи падарраҳмат аст. бо вуҷуди ҷавонӣ он чунон одами баақл, ба мулоҳиза хоксор ки мондангир. мутлақо такаббурро намедонад. аз хӯроки барои калтакдорҳо пухтагӣ намонда зуриқати ба ҳавлиятон баред гуфт. пулотатон кӣ? ҳа, дар ҳақиқат туро аз куҷо медонӣ, духтарам? Гулрӯ, ту медонӣ, а? парер шаб туро аз дасти Мавлон халос кардагӣ ҳамин ҷавон. аз куҷо донам? вайҳо 3 кас буданд. одами омада дасти Мавлонро дошта кордро аз дасташ кашида гирифтагӣ ҳамин Пулот буд. ҳа, ҳамон ми. чароғ торик буд. афташро он қадар надида мондам.
гулрӯ ин гапро гуфту ва аз гуфти худ пушаймон шудагӣ бар ин сарашро хам кард. дар ҳамин вақт вай дар пеши назараш Пӯлодро дид. дилаш андак ба тапидан даромад. дар симои ӯ осори шармгиниро дидан мумкин буд. дар пеши гӯши вай ҳозир овози Пӯлод аз нав ҷарангос мезад. ҳой духтарак, ту акнун оҳиста ба поёни боғ рав. ин ҷавони бебаҳо, гуфт Рустамамак, шердилии вайро намегӯӣ? ду кас қатӣ ба қишлоқ зер карда омада, ҳамаи босмачиёнро гурезондагӣ ҳам ҳамин. агар як то ҳамин хел писар медоштам, аз дунё беармон мурда мерафтам. ҷавони хушрӯй, хушфаҳм, гираму гурезам мегӯӣ. кани гиретон ҷарку хунук нашавад? Рустамамак як бурдаи калони гӯштро аз шокоса гирифта, нимашро газида ҷудо карду боз ба суханаш давом кард. ҳафтаи гузашта ба ивази 6 дона тухм, як кулча собун, 2 қути гугирд ва қанди сафед додагии ҳамин бача буд. худо умрашро зиёд кунад. аз чахчахи санги чахмоқ ӯ сухта халос кард. ҳузур кардам, гуфт Саодатбибӣ. бечора дирӯз куртаашро худаш дарбеҳ карда шишта буд, гуфт Рустамамак. куртаҳои ҳамонро биёрам шуста дарбеҳ карда те чӣ занак? охир савоб, вай бисёр бачаи нағз. хайр биёред. гулрӯ ба курташӯӣ розӣ шудани модараш ниҳоят хурсанд шуд. якчанд сония хомӯшӣ давом кард. онҳо ҳар се бо иштиҳои калон гӯштҳоро ба равған омехта мехӯрданд. ин бача аз куҷо омадагӣ бошад? Саодатбибӣ аз шавҳараш пурсид. аз хуҷанд мегӯяд, зан, аз шаҳр. падару модар, зану бачаҳояш дар ҳамон ҷо будагиндия? калимаи зану бачааш ба гулрӯ ниҳоят сахт расид. ба дилаш ғулғула афтод. вай ба ҷавоби падараш бо тамоми ҳастиаш бесаброна мунтазир шуд. падару модарашро ку надонистам, зан надоштааст. хайрият зан надоштааст, гуфт гулрӯ дар дилаш ва завқ кард. чунки муаммои зандор ё безан будани ин ҷавон гулрӯро хеле вақт ин тараф азоб медод. аммо ӯ аз ҳеҷ кас дар ин бора чизе пурсида наметавонист. эй худо, мегуфт гулрӯ, илоҳи зан надошта бошад, тақдирам ба ҳамин ҷавон бошад. бо вуҷуди он ки оши бегоҳиро хӯрда буданд, ҷарку ҳам намонд. Рустамамак шокосаро лесида даст ба дуо бардошт. илоҳӣ умри ҳамин бача дароз, ризқаш фаровон шавад ва кораш барор кунад, хока гирад, зар гардад. ҳар се омин карданд. Рустамамак боз ба гап даромад. хабарат ҳастми зан? босмачиҳо 17 сар бузу гӯсфандро партофта рафтаанд. фардо ҳамаи онҳоро кушта ба камбағалон тақсим карда доданӣ ҳастанд. аз гӯшти вай ба мо ҳам 2-3 чакса расад дар кор. Пӯлод мегӯяд ки имрӯз фардо аз шаҳр гандум ҳам омада мемонад. барои тухмӣ ва нон ба шумо тақсим карда медиҳем. ин бача бебаҳо. хайр, илоҳӣ аз мо не аз худо бинад, гуфт Саодатбибӣ ва хаёл карда истода илова кард. мардак 17 сар гӯсфанд куштанӣ бошанд, калаву почаҳояшро ҳам тақсим карда медодагистанд. якта кала ва почашро ҳам гиред, нағз мешавад. хайр, мебинам, худаш диҳад мегирам, аммо те намегӯям. хайр, те гӯед чӣ мешавад? ман тамаъро ганда мебинам. ин тамаъ мешудастми? Рустамамак ҷавоб надод ва Саодатбибӣ ҳам дигар исрор накард. гулрӯ шокосаро бардошта аз хона баромад. Рустамамак ба ӯ то аз дар берун баромаданаш нигоҳ карда истода ба Саодатбибӣ саволи ногаҳонӣ дод. духтарат ҳам капа калон шуда мондааста, зан? ҳа, духтарро ки мегӯед меваи ҷавпазак аст. гулрӯ калонакак шуда монд. агар замонаҳо тинҷӣ мебуд, ба ягон бандаи худо медодем. умри ин духтаракам бо гурез гузашта истодааст. аммо ман духтарамро хонадомод нашавад ба ҳеҷ кас доданӣ нестам.
хонадомот шавад, албатта нағз зан, гуфт Рустамамак ришашро қабза карда истода. Лекин ба мо ки хонадомот мешавад? Яктаи талабгор писари Аҳмад бошад ва якто писару падару модараш намемонанд ки ба хонаи мо биёяд. Не, ман ба вай духтар намедиҳам. Гулрӯятон ҳеҷ қабул намекунад. Дирӯз аз ҳамин хусус гап зада балоба мондам. Як рӯзи дароз гирья кард. Дили об нашудагем ҳаст ми. Ин хел бошад ба кӣ медиҳем? Чаро ин қадар саросима шуда мондед акнун? Ягонта тақдир кардагеш будагист охир. Саросима шуда монди нагӯ, гуфт Рустамамак. Омади гап дия, қаҳр кардан ба чӣ маънӣ? духтар ки калон шуд, падару модар хонадор сарашро ҷуфт карда хотирҷам шуданӣ мешаванд. Отагурӣ чӣ дар кор? Баъд аз ин ҳар ду хеле хомӯш монданд. Рустамамак боз аз ҷояш хест. Ҳа, боз ба куҷо? Як рафта биёям? Ба куҷо? Ба пеши Пулод, ҳама дар ҳамон ҷо. Тезтар биёед, ҳаял накунед, мо метарсем. аз чӣ метарсӣ? Босмачӣ бошад гурехта рафтааст. Гурехта рафтааст будааст. Кадом вақт ҳам гурехта рафта буд. аз ягон гур балову қазо бар ин пайдо шуда мемонад ки бехабар мемонед. хуб, тезтар мебиёям. Рустамамак баромада рафт. Саодатбибӣ курпаҳоро аз болои сандуқи чӯбини таҳмон гирифта дар рӯи хона ба атрофи сандалӣ паҳн кард. Гулрӯ дар сари оташдон ғазалеро ки аз китоби ғазалиёти ҳофиз Ширинкалом ёд гирифта буд, оҳиста оҳиста мехонд. боби 12. садои тир. рӯи моҳи шомхӯрдару абрҳои сафед гирифта шабро курмаҳтоб карда буд. дар ҳар ҷои осмон ситораҳо каму беш намудор буданд. шамоли баргбарорак ки бегоҳи рӯзӣ сар шуда буд, ҳоло хеле сахт мевазид. вай аз ҳар тараф овози уллоси саг ва хурусҳои гумкарда вақтро меовард. дар болои боми меҳмонхонаи Нӯъмон дар сояҳои навдаи беди лаби ҳавз Шокиров, Тешабоев ба тафтиш карда баромадани пулемёт овора буданд. аз болои бом тамоми хонаҳо ва саҳни ҳамаи ҳавлиҳои он тараф ва қисми зиёди ҳавлиҳои ин тарафи сойро дидан мумкин буд. зеро ҳавлиҷои Нӯъмонҳоҷӣ дар ҷои хубтарин ва хушбоду ҳавотарини баланди қишлоқ бино шуда буд. фидоиёне ки аввалин дафъа хӯроки шомиро якҷоя тановул карда буданд, чанд дақиқа пеш барои як сари қадам дида омадан ва хотирҷам кардани зану бачагони худ бо рухсати Пулод ба ҳавлияшон рафта буданд. 2 нафар аскари сурх дар назди дарвоза қаровулӣ мекард. Салимбой бо оҳанги бедарезакунӣ ашула мегуфт. аз мурӣ дуд баромад, ба қишлоқ шайка омад, аз тири партизанҳо ҷони душман баромад. мешунавӣ Шокиров, гуфт Пулод. Салимбой ашула мегӯяд. ин мардак овози форам ҳам доштааст. асло монед рафиқ Пулод. Салимбой одами аҷоиб. дар як соат як сатили кӯҳнаро вайрон карда барои хорумол кардани аспҳо 3 адад қашав сохтааст. лой карда охӯрҳои аспро аз гилкор ҳам нағзтар ловидааст. ҳоло ту хабар надорӣ, гуфт Пулод ба Шокиров. то аз тирпаронӣ гашта омадани мо, Салимбой пошнои шикастаи як милтиқро чунон устукорона дуруст кардааст ки дуредгар гиребонашро дошта тавба мегӯяд. як то Салимбой бар ин одам барои мо ҳамеша дар кор аст. ҳа, одами даркорӣ. охир вай имрӯз. садои тире ки дар ҳамин вақт аз ақиби хонаи Рустамамак шунида шуд, давоми сухани Шокировро бурид. босмачиҳо омаданд рафиқ Пулод. чӣ кор мекунем? вай саросемавор ба лаби бом омад. аз дарвоза 2 аскари сурхи дар пост истода аз сайзхона Салимбой давида омаданд.
дар ҳамин вақт аз кӯча ғулғулаи одамон шунида шуд. фидоиён омаданд, гуфт Салимбой. овози шиноси Сангинбой ва Сафарбой аз дарвозахона шунида мешуд. садои тир аз куҷо баромад? Писарам Пулод, ту дар куҷо? аз ҳамин наздикӣ, аз ақиби девор. Пулод ба пеш даромад. ҳама аз ақиби вай равона шуданд. саросима нашуда худатонро ба даруни ҷӯй гиред. фармон ҳамон лаҳза иҷро шуд. Пулод ба чолокӣ ва далерии фидоиён, ки ҳоло ҳозир тарбияи фақат якрӯзаро дидаанд, ҳайрон шуд. дар ҳамин вақт дари кӯчаи Рустамамак ғикки карда кушода шуду як одам аз он берун баромад. кифти хамидаи он ба Рустамамак монандӣ дошт. кист? Пулод бонг зад. ман, писарам, ман, ин ман, хавотир нашавед. садои тир аз ҳавлии мо баромад. аз ҳавлии шумо? ҳа, аз ҳавлии ман. духтарам пагоҳӣ як тапончаро аз кӯча оварда ба хона руст карда мондагӣ будааст. хоби моро паронда берун баромада тир кушодааст. худоё тавба, ин чӣ гап? овози Сафарбой баланд шуд. духтар тапонча паронд? ин бад нест. Пулод хандид. агар зану духтарҳо тапончаю милтиқпарониро ёд мегирифтанд, бисёр хуб мешуд. тапончаро аз дасташ гирифтед? пурсид Сафарбой. аз дарвозахонаи ҳавлӣ шердилтар шуда ба миёнҷои кӯча фаромад. боз ягон кору ҳоле карда намонад. нодарбаробар намедиҳад, кӯши ҳам намедиҳам мегӯяд. ба намедиҳам гуфтанаш қабул мекунӣ? аз дасташ кашида гирдия охир. намедиҳам, ҳарчӣ кунед намедиҳам. аз ақиби дарвозаи Рустамамак овози гулрӯ баромада ҳамаро дар ҳайрат гузошт. Рустамамак аз ин шаттагӯии духтараш беандоза музтар шуда сарашро хам кард. наде ҳамшира, ҳамон тапончаро ба ту додем. лекин эҳтиёт шав, аввал тирпарониро ёд гирифтан дар кор. ёд мегирам. шудааст, ёд гир, гуфт Пулод ва ба Рустамамак тасаллӣ дод. хафа нашавед амак, зарар надорад. ҳамшираам як моро санҷида дидааст, ки ҳушёр ҳастем ё на. эй насанҷида равадей, гурда мурдаамро кафонида фиристод, гуфт Рустамамак, ки аз таскиндиҳии Пулод андак далер шуда буд. хуш ҳама омадагӣ? овози Пулод баромад. не, ҳоли ҳама не, гуфт Салимбой. тарсидагиҳо ба мушхона даромаданд гӯед чӣ? гуфт Сафарбой. дар ҳақиқат аз 30 нафар фидоиёни барюхат гирифташудагӣ 18 кас омада буд. ба меҳмонхона медароем, мефаҳмем ки киҳо ҳастанд. ҳама аз ақиби Пулод рафтанд. Шокиров аз кисааш рӯйхатере бароварда ба хонданаш сар кард. ёдгор Қобилов ҳаст? ҳа, омадам. аз берун як одам овоз дод. аз даромадгоҳ омадам, равам ё истам? равед. хуб. Камолов ҳаст? аз ҳама пеш ман омада будам. боракалло. Бурибой Азимов. ҳой, ман ҳамин ҷо. аз куҷо омадӣ? аз ҳавлӣ. хайрият ки, гуфт яке, дар роҳ аз сояат натарсидӣ? ягон кас барои ошпазӣ чӯб шиканад ҳам садои милтиқ гумон карда дертар меояд, гуфт Сангинбой. қоҳқоҳи ханда баланд шуд. хуб ҷим, Тоҳир Камолов нест? ё аз мурӣ ё аз даруни обрез меёбед. ханда боз баланд шуд. хуб ҷим, мо ба 3 ҳисса тақсим мешавем. қисми аввал дар ҳамин ҷо, қисми дуюм дар берун меистад. қисми сеюм мебошад, тамоми шаб аз посбонҳо хабар гирифта мегардад. ту Шокиров дар ин ҷо мемонӣ, Тешабоев дар берун. Иван Шапков ҳамроҳи мо мегардад. Пулод 10 касро ҷудо карда гирифт. 10 сар аспро зин карданд. соат аз 9 гузашта буд. аспакиҳо аз доманаи кӯҳ мерафтанд. қараули аввалин пеши онҳоро дошт. кист? аз они худӣ. номи шаб милтиқ наздиктар шуда ҷавоб доданд. гузаред. Пулод аз интизомнокӣ ва ҳушёрии фидоиён бисёр хурсанд шуд. имшаб то соати 5 пагоҳӣ 11 кас қишлоқро чандин бор давр зада баромаданд.
вақте ки равшании офтоб ба кӯҳ шӯъла пошида буд, онҳо ба бошишгоҳ баргаштанд. даме ки Пӯлод омада дар берун аз асп мефаромад, Гулрӯро дид ки кӯза бардошта ба сари ҷӯй меояд. вай то наздик омаданаш гӯё ки Пӯлодро намедид, рӯяшро напӯшида аз паҳлӯи вай гузашта рафт. Пӯлод аспро ба Салимбой дода худаш ба меҳмонхона даромад. агар падараш розӣ мешуд, ҳамин духтарро ба занӣ мегирифтам, гуфт вай худ ба худ. аммо ин баъд аз тамом шудани ҷанг. падараш то он вақт ба шавҳар дода монад чӣ, ё гаҳворабахш бошад, чӣ мешавад? Гулрӯ барои дами гармии бегоҳӣ дар уғур ҷуворӣ мекуфт. модари ӯ Саодатбибӣ дар суфачаи сари оташдон нишаста сабзӣ ва шалғам нахӯдӣ мекард. Гулрӯ ҷувориро рӯгардон карда, як шакар об зада, боз ба куфтани он шурӯъ намуд. дар ҳамин вақт духтарчаи лӯблундаи сиёҳпӯст, чашмкалон, набираи духтари Сафарбой, Очаой аз рахни девор гузашта ба пеши Гулрӯ омад. ба лухтакам кай чашм духта медиҳед, апаҷон? Чӣ мегӯӣ? Гулрӯ, ки ба ҷуворикӯбӣ машғул буд, сухани ӯро нашунид. Очаой овози худро баландтар карда саволашро такрор кард. ҳамин ҷоист, укаҷон, гуфт навозишкорона Гулрӯ. ҳозир ҷуворикӯбиро тамом мекунаму ба лухтакат чашм духта медиҳам. духтарча ҳам итоаткорона ба замин чорқат зада нишаст. Гулрӯ бошад кори худро давом дода ашулаеро мехонд, ки дуктуки ҷуворикӯбӣ ба ин хониш ҳамчун доира ҷур мешуд. санавбар, биё лухтакбозӣ мекунем, гуфта Очаой ба рахни девор, ки аз он ҷо гузашта омада буд, нигоҳ кард. дар он ҷо як духтарчаи ҳамсоли ӯ, ки дар танаш камзулчаи нави духобаи сурх дошт, меистод. санавбар духтарчаи мулло Тоҳирбой буд, ки ӯ дар қишлоқ дукони қассобӣ ва баққолӣ дошт. вай хеле вақт ин тараф дар қишлоқ набуд. ҳамроҳи босмачиён гурехта рафта буд. не, гуфт санавбар, онем тезтар биё, хӯроката мехӯрӣ гуфта буд. чӣ хӯрок кардетон, укаҷон? гуфт Гулрӯ ба санавбар. оши палав кардем. дар ҳавлии мо як гала меҳмонҳо ҳастанд. санавбар аз рахнаи девор гузашта ба пеши Очаой омад. чӣ хел меҳмон, аз куҷо омадагӣ? Гулрӯ ба кунҷковӣ даромад. санавбар гӯё ки аз габи худ пушаймон шуда бошад, норизоёна як нигоҳ кард. дадон ба ҳеҷ кас нагӯ гуфта буданд. дадот кай омаданд? парирӯз омаданд. боз ба ягон кас нагӯед, дадон шунавад мекушанд мана. наход ки ба ягон кас гӯям, укаҷон, меҳмонҳо аз куҷо омадагӣ? надонам, як гала мардак. дадом милтиқ қиличҳои меҳмонҳоро ба сандуқи калонамон рӯз карданд. санавбар хеле хаёл карда монд ва баъд илова намуд. ҳамаи меҳмонҳо дар заминканамон шиштаанд. ҳамин хелгӯй. Гулрӯ дар сари ҷуворикӯбӣ хеле хаёл карда монд. чандин дақиқа чашмҳои шӯхи худро аз санавбар наканд. дар рӯи ӯ ҳозир осори хашмгинии то ба ҳол дида нашударо мушоҳида кардан мумкин буд. ба ман гуфтӣ ба дигар кас нагӯй, хуб? хуб, ту боз ба ягон кас нагӯӣ, Очаой? санавбар ба Очаой муроҷиат кард. не, Очаой духтари хабаркаш нест, ба ҳеҷ кас намегӯяд, гуфт Гулрӯ. Гулрӯ боз ба кораш машғул шуд. ӯ акнун тез тез мекуфт. ҳатто бори дигар об задан ва рӯгардон кардани ҷувориро ҳам фаромӯш карда буд. духтарам Гулрӯ, ҳоле ҳам нашудӣ? Саодатбибӣ аз хона баромад. шудам, модарҷон, як бор омада бинед, нағз майда шудасми? Саодатбибӣ омада ҷувориро рӯгардон карда дид. оҳ, бачема, ҷувориро тамоман орд карда фиристонди ку? гусолаҳо гав шаванду ҷигарҳо хун шаванд. акнун аз ин оши ҷуворӣ не атола мепазем. чӣ шудааст охир? ҳеҷ бало назадааст ку? бало ку задааст. об зада кӯб нагуфтам? об задам. обзанӣ ҳам ҳамхел мешавад. Саодатбибӣ уйғурро ба замин хобонида ҷувории дар ҳақиқат камоб куфташударо
ба табақ андохта ба сари оташдон бурд. Гулрӯ нифаи куртаашро сар дода барои дастшӯӣ ба лаби ҷӯй нишаст. очаҳой укоҷон биё акнун ба лухтакат чашм духта медиҳам. ту санавбар ба ҳавлиятон рав, шаб торик шуда монд, метарсӣ. санавбар бо дили кашол рафт ва очаҳой аз дунболи Гулрӯ ба хона даромад. Гулрӯ аз тоқчаи хона давоти сафолини чанг пахш кардаро гирифт. сиёҳии он тамоман хушк, лосаш санг бар ин сахт шуда мондагӣ буд. Гулрӯ ба давот андаке об чақонду ба ҷустуҷӯи қалам даромад. Гулрӯ апа, боз чӣ мекӯбед? Хапа какшин, оим пошо, ман қалам кофта истодам, якта хат менависам. ту вайро ба як ҷо оҳисте как бурда медиҳӣ. ба куҷо апаҷон? корат набошад, сонӣ мегӯям. вай аз тоқча қалами сиёҳи қамиширо ки 7 сол пеш аз ин Рустамамак барои духтараш орзую ҳавас карда аз шаҳр оварда буд, ёфт. қалам ба хотираш калтаку куртаки бибиотунро овард. бо вуҷуди он ки зеҳни Гулрӯ тез ва буро буд, Отунбибӣ ҳар чиро баҳона карда истода ба сари вай бо калтак мезад. сабаби ин калтакҳои вайро Гулрӯ медонист. вай медонист ки Отунбибӣ нонҳои панҷшанбегии нарӯидагиро талаб мекард. аз кам шудани даромадҳои китобдароён димоғаш сӯхтааст. Гулрӯро аз 7-солагӣ ба мактаб доданд, аммо Рустамамак ба мактабравии духтараш ризо набуд. мулло шуда ба мадраса мударрис мешавад, мегуфт вай, вале модараш аз рӯи худ нагашт. мударрис нашавад, хату саводро ёд мегирифтагист. ману шумо бар ин нодони калимаашро намедонистагӣ шавад нағзми? дунёи ба умед гуфтаанд. хонат ганда не, ҳама барои мударрис шудан намехонад кӯ. Гулрӯ дар 11-солагӣ ба 4 китоб даромад. дар 13-солагӣ Хоҷа Ҳофиз ва Бедилро хонда 4 китобро азбар карда баромад. ҳусни хаташ ҳам беҷо набуд. ӯ аз байни китобҳои хондагиаш бисёр ғазалҳои Ҳофизро ёд медонист, ки онҳоро мефаҳмиду дӯст медошт. ӯ аз байни варақҳои девони Ҳофиз як порча коғаз ёфта, онро ба болои муқова гузошта, якзону нишаста ба навиштани хат шурӯъ кард. дар ҳамин асно аз масҷид овози азонгӯии суфӣ шунида шуд. Саодатбибӣ, ки барои намак ба тарафи хона меомад, аз онро шунида ба остонаи хона нишаст. Гулрӯ оҳ кашида, кимчи гуфтани модарашро шунида, қаламашро поён монда гирифт. аз неши қалами ӯ дар рӯи коғаз номи Пӯлод нақш ёфт. аз гуфти падарам номи шумо Пӯлод аст. Пӯлод, ба ивази нағзиҳое ки дар ҳаққи хонаводаи мо ва тамоми аҳли қишлоқ кардед, ман ҳам як нағзӣ карданӣ ҳастам. дар ҳамин қишлоқи мо як сир аст, ки донистани он барои шумо даркор ва зарур аст. ӯ дар ҳамин ҷо қаламро аз коғаз бардошт. ман чӣ кор карда истодам, гуфт худ ба худ. ба як одами бегона хат навишта истодам. падару модарам фаҳманд чӣ мегӯянд. аз зонаи худ Ҳофиз ва хатро ба замин мемонд. Саодатбибӣ низ дар ҳамин ҳол ба хона даромад ва чашмаш ба Гулрӯ афтод. дар торикӣ чӣ навишта истодаӣ, духтарам? онаҷон, хеле вақт боз ба даст қалам нагирифта будам. фаҳмиданӣ шудам, ки дастам аз хатнависӣ мабоду бегона нашуда бошад. ӯ ба очаой нигоҳ карда лаби худро газиду чашмак зад. Гулрӯ ба хаёли чуқур фурӯ рафт. хона торик мешуд. аз даричаи хона намудор буд, ки офтоб фурӯ рафта истодааст. шӯълаҳои маларанги он танҳо дар шохчаҳои баландтарини сафедорҳои аръар монда буду халос. вай аз ҷояш бархост. ба даруни чароғи сиёҳии бобогӣ аз равғанкаду равған андохта, пилтаи онро берунтар бароварда, ба лаби тоқча гузошта даргиронд. дуд аз вай фаввора зада мебаромад. маълум буд, ки гур бар ин сиёҳ шудани тоқча ҳам аз дуди бисёрсолаи ҳамин чароғ будааст. тапиши дили Гулрӯ пастар шуда,
ва ранги рӯяш ба ҷояш омада буд. дар пеши назари ӯ дар худи пойгаҳи хона пӯлод менамуд, ки ӯ дасти худро дароз карда аз Гулрӯ коғазро талаб мекард. менависам, гуфт Гулрӯ ба таври қатъӣ ва ба навиштан даромад. агар хоҳед ки сирро тамоман фаҳмед, ҳамин шаб саҳарӣ ба ақиби хонаи мо ба пеши Шаршара биёед. бо эҳтиром, Гулрӯ. ба вай чунон намуд ки ҳарфи аввали номаш чандон зебо набаромад. қаламро бори дигар ба сиёҳидон тар карда, ба болои он хат заду аз нав тамоми ҳунари худро кор фармуда Гулрӯ навишт ва очаойро ба пеши худ ҷех зад. укоҷон, мана ин коғазро гиру ба ҳавлии беруни хоҷанумон бар. ту калони аскарҳо Пӯлодро медонӣ? медонам, дирӯз ба ман як кулула қанд дода буд. аз куҷо медонӣ ки ҳамон Пӯлод аст? медонам апаҷон, бобом ҳамонро Пӯлодбой мегӯянд ку. мардаки сараш мӯйдор. ҳа, ана худи ҳамон. меравӣ, агар бошад ба дасташ медиҳӣ. кӣ дод гуфта пурсад, хонед мефаҳмед мегӯӣ, аммо ҳушёр бош. ягон кас надонад. агар дадом ё бобоят дар пеши вай истода бошанд, нарав. пойда ист, худаш ки танҳо монд, се кинакак бурда деҳ. зуд биё, ман то омаданат ба лухтакат чашм духта мемонам. хуб ист. Гулрӯ очаҳоеро аз роҳаш дошт. илоҷе кун ки хатро дода биё, саросима нашав. ҳо апат гардад. аз пешонаи вай буса кард. ӯ баромада рафт. Гулрӯро аз сари нав ваҳм пахш кард. вай дар рӯи хона дусе бор пасу пеш роҳ гашта, пеши по хӯрда, сиёҳиро резонид. қаламро шикаст, гӯё ки пас аз ин ба ҳуш омад. қалам ва даводро гирифта ба тухча монд. ба пеши дарича омада ба девор такя кард. як қабза кокулашро ба сандуқи дилаш гирифта, пилтаҳои онро бо оби даҳон тар карда ба пухтакунӣ даромад. аммо хаёлаш ба Пӯлод, ду чашмаш ба тарафи дар интизори омадани очаой буд. дари кӯча ғитти карда кушода шуду чашми Гулрӯ ба он ҷо афтод. аммо ин очаой не падараш буд, ки аз назди фидоиён баргашта меомад. омадед мардак, дами гарм ҳам пухта монд, гуфт Саодатбибӣ ба ӯ. омадам, кани зудтар кашида биёр. зудтар? боз ба ягон ҷой ғайб заданимӣ? оббоҳу акбар, гуфт Рустамамак. зан ки пир шуд, чакакаш кушода шуда мемондааст. аз мағали ту асlo соф нашудам дия. ба куҷо меравам? ҷои мерафтагем ҳаҷ бар ин дур неку. ҳар шаб меравед охир. чӣ шудааст? танҳо мондию гург хӯрд? гург хӯрад ҳисоб ми? биё, мағалро мону ошро биёр. чӣ кардӣ? Гулрӯ ба истиқболи падараш омада, салаи вайро гирифтанӣ шуд. чӣ мегӯӣ, духтарам? саларо диҳед, ба мех овезам. не мон, ба миёнам баста гирам. дар пиронсолӣ фута ҳам асо бар ин ба миён қувват будааст. Рустамамак салаашро ба миён печонда гирифта, ба сари сандалӣ нишаст. исто, духтарам, гуфт Рустамамак Гулрӯро боздошта. тапончаро чӣ кардӣ? истодааст. чӣ буд? гуфт Гулрӯ шармгинона. боз ягон фалокат сар назадан мегӯям, духтарҷон, гуфт падар насиҳатомезона. духтарам, биё ба гапам дарою ба ман биде. бурда супурда хотирҷамъ шавем. не падарҷон, овора нашавед, гуфт Гулрӯ. ман акнун чӣ хел нигоҳ доштан ва чӣ тавр бо вай муомила карданро медонам. Гулрӯ инро гуфту берун рафт. Рустамамак аз ин қатъият ва далерии духтараш дар дил шод шуда табассум кард ва риши кулутаи сафедашро ба кафи даст молид. дар кунҷи чашмони вай ғунчаҳо пайдо шуданд. Саодатбибӣ ошро бо кафлес бод дода истода, боз ҳам коҳиш ва гилагузорӣ кардан гирифт. умоч бар ин шуда мондааст. охир одам ҷувориро ҳамин хел мекӯбад. ҳеҷ вақт накардагӣ коратро ҳамин рӯз кардия? тавба!
хайр чӣ шудааст акнун? Нагузашта мемонад ми? Гап дар гузаштану нагузаштан не духтарам. Духтари каппа калон шуда истода, ҷуворикӯбиро надонӣ чӣ кор кунам охир? Гуфт Саодатбибӣ насиҳатомезона. Дар ин вақт Гулрӯ ба тарафи дари кӯча рафта очаойро пешвоз гирифт. авзои очаой ба дили ӯ ваҳм андохт. Вай парешонхотир ва пажмурда менамуд. укоҷон, барои лухтакат як чашм духтам, як чашмашро фардо медӯзам. Вай ба очаой наздик шуда пурсид: додӣ? Додам. Ба кӣ? Ба худи ҳамон одам. очаой баъди хомӯшӣ ҷавоб дод: дигар ҳеҷ кас надонист? Не. Пагоҳ барвақтак биё оим, ман лухтакатро тайёр карда мемонам. Хам шуда ба гӯши вай гуфт: ба ҳеҷ кас аз даҳонат набарор, пагоҳӣ биё, як кулула қанд медиҳам. очаой чизе нагуфта сарашро ҷунбонда аз сурухии девор гузашта рафт. биё акнун ошата хӯр, гуфт Саодатбибӣ ба Гулрӯ. ҳамааш шуду акнун духтарчаҳо қати лухтакбозӣ карданат монд. Гулрӯ ҷавоб нагардонд, гӯё ки вай аз кирдори худ шарм медошт. Сархам омада, аз сари дег шокосаи калонро бардошта ба хона даромад. аз ақиби вай Саодатбибӣ ҳам 2 коса ошро бардошта омад. дар сари дастурхон Саодатбибӣ сабабҳои бад омочак шудани оши ҷувориро баён кард. аммо Гулрӯ ва Рустамамак ба габи вай гӯш накарда, ҳуррост зананда ошро хӯрдан гирифтанд.